Алейкум, бародарон, ина 10 та модели нав гирифтагим, 2020, 21. Дар бораашон гап мезанем. Бачаҳо, лайк бичиқем, подписаться фаромӯш накунем. Ина Samsung Galaxy S10 гуфтаам, номда ина S10, нархиш 3300 сомон. Не, 3300 сомон нархиш. Неш Samsung Galaxy A12, нархиш 1400 сомон, бо арзон мешавад, 64 ша. Samsung Galaxy A8 Plus гуфтаам, бачаҳо, компютерда ина A8 Plus, нархиш 1200 сомон. Шумо телефонотонро биёрем, болои штумтен ҳамаи модели телефон ҳаста: iPhone 11, 12, S10, S10 Plus, S21, S1 Plus, ҳамаи моделҳо ҳаста. Бачаҳо, подписаться кунед, лайк фаромӯш накунед. Шумо телефонотонро биёрем, болои штумтен налич мешавад. Номерои мо 907 89 18 18, вилояти Хатлон, доставка бесплатно. Ҷои мо Чай Баҳор телефонбозор мегӯянд ҷара. Бачаҳо, ина Redmi Note 8 гуфта будам, нархиш 1300 сомон, 64 Note 8. Ҷои мо телефонбозори Кӯчаи Баҳор мегӯям, бачаҳо, ҷаҳар рӯз бозорай, баъд бозори Фаровон, дикони ҳастад 21. Бачаҳо, лайка бизанед. А бачаам, лайка бизанед, чо метарсонӣ? Бизанед нам лайка, бача, натарсенухи. Подписаться кунед, лайка фаромӯш накунед, бачаку, дар паноҳи Худо.